деҳаи қозиде яке аз маконҳои дурдасти ноҳияи ишкошим ба ҳисоб рафта, аксари сокинон бо парвариши чорвои калону майда машғул ҳастанд ва бо ин васила рӯзгорашонро пеш мебаранд. мутаассифона бо сард шудани боду ҳаво яку якбора фуромадани ҳайвоноти ваҳшӣ дар ин мавзеъ ба назар расида боиси мушкилии сокинон гардидааст. дар деҳаи зикргардида ҳамлаи озода паланг ба чорвои моли майда ба назар расида, сокини деҳаи қозиде амирбеков чоршанбе дар натиҷаи ҳамлаи озода паланг зиёда аз 20 сар моли майдаро аз даст дода аст. ба ин хоҷагӣ ки аслан даромади моддиашон аз ҳисоби фурӯши чорвои майда ба даст оварда мешуд, зарари калони моддӣ расонида шуд. маскунони таҳҷоии озодапалангро дастгир намуда ба ҷои ҳодиса кормандони ҳифзи муҳити зист, духтури ҳайвонот ҳозир гашта озодапалангро ба макони дур аз деҳа бурда озод намуданд. ҳаҷми умумии зараре ки озодапаланг ба хоҷагӣ расонд бисёр калон буда, сокинони деҳа итминон доранд ки аз тарафи мақомот ба онҳо кӯмаке хоҳад расид. ҳодисаҳои ба макони зисти одамон фуромадани озодапаланг дар солҳои охир бисёр ба мушоҳида расидааст. солҳои қабл яке аз сабабҳои асосӣ дар муҳити зист ин кам ба чашм расидани озодапаланг буда, аммо таи чанд соли охир шояд аз сабаби пирӣ ва касалии озодапалангон барои дарёфти ризқ ба қишлоқҷойҳо мефароянд. баъди чанд рӯзи ҳуҷуми озодапаланг ва дастгир кардани он, боз дигар озодапаланг ба деҳа фуромада аз ҷониби маскунони деҳа ба кормандони ҳифзи муҳити зист супурда шудааст. чунин ҳодисаҳо солҳои гузашта дар деҳаи ширгини ноҳияи ишкошим, водии бартанг ва ванқалаи ноҳияи шуғнон рух дода буданд. дар ҳар маврид озодапалангон ба озодӣ сар дода шуда, ин дафъа ҳам аз тарафи маскунони деҳаи қозидеи ноҳияи ишкошим ба озодапалангон осебе нарасидааст.